ин чӣ? китобҳои ман. чаро онҳо инҷоянд? ман тайёрӣ мебинам ба куҷо? барои дохилшавӣ ба донишгоҳ. кадом донишгоҳ? аслан ту чиё мегӯӣ? лекин оилаи мо бо оилаи шумо. вақте ки ман бо ту гап мезанам гапамро набур. хуб шудааст холаҷон. хуб шудааст. ту умуман мефаҳмӣ ки бо кӣ гап мезанӣ? ман хуштоманат. ту дар хонаи ман ҳастӣ ва бояд ҷои худатро нағзакак донӣ. ту танҳо он кореро мекунӣ ки ман мефармоям. фаҳмо? магар ман ягон рафтори нодуруст кардам холаҷон? худатро доно натарош. ман даруну беруни ту бар инҳоро нағз медонам.